фавран ва худкор патенти шуморо бекор мекунад. Не, видварения кушода карда намешавад. ман модари танҳо мебошам дар муҳоҷират. кати фарзанд зисту зиндагӣ мекунем. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафар. як информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. чӣ хеле ки аз номи видео дидем, аллакай маълум аст дар чӣ масъала суҳбат мекунем. патентҳоро аннулировать мекунанд барои чӣ? дар видео ҳатман лайк гузоштана фаромӯш накунед. бародаро, чӣ хеле ки медонед, мо бо ширкати Муслиматур кор мекунем. касое ки мехоҳем ба ҳаҷи умра сафар кунем, прямои рейсҳо рӯзи 30 август аз шаҳри Душанбе ҳастанд. номерои WhatsApp мебарад, дар ҳамиҷа бинависонед. тамоми хизматрасониҳои беҳтарина пешкаши шумо мегардонем. зиёрати хонаи худо барои шумо пешкаш мекунем. бинависем бародаро ва барои шумо сафари хуб. мавзӯи асосии имрӯзаи мо аз 10 август аллакай қувваи қонунии худро ин пайдо намуд. ҳатто як рӯз дер мондани пардохти патент фавран ва худкор патенти шуморо бекор мекунад. хизматрасонии худкор яъне ки автоматӣ ба кор шурӯъ кард. аз 10 августи соли 2026 системаи нави автоматикунонишуда фаъол шуд. агар пули патент сари вақт супорида нашавад, система бе иштироки одам патентро аннулировать мекунад. агар пардохти шумо ҳатто як рӯз дер шавад, патент бо таври автоматӣ бекор карда мешавад. яъне аз рӯзи 10 август ин чиз аллакай таҳти амал қарор гирифтагӣ ҳастай. ҳатто як рӯз пули патента дер биспоред, сразу патенти шумо аннулировать карда мешавад. дар ҳолате ки агар патентҳоеро корхона пулша пардохт мекунад, ин чӣ гуна мебошад? агар барои шумо каси дигар корфармо пули патентро пардохт кунад, дар майдони шарҳ ҳатман маълумоти пурраи шумо бояд навишта шидагӣ бошад. вақти пардохт кардан ҳамунҷа комментиро ва дораку дар ҳамунҷа бояд ки тамоми информатсияҳои шумо равона карда шавад. яъне насаб, ном ва падари муҳоҷир, фамилия, имя, отчество, таърихи таваллуд ва иннени паспорт дар ҳамунҷа бояд ки насб шидагӣ бошад. ва дар инҷа бо як чизи дигаре гуфта мешавад ки патент агар бо роҳи хатогӣ аннулировать шавад, дар ин ҳолат чӣ кор кардан мумкин аст? дар сурати розӣ набудан бо қарори бекоркунӣ ва сари вақт супоридани патент, муҳоҷирон ҳуқуқ доранд ба мақомоти ҳудудии МВД Федератсияи Русия, ҷое ки патентро гирифтаед, муроҷиат кунед. бо худ ҳатман асли оригинал, квитансияҳои пардохти НДФЛ-ро бояд ҳамроҳ дошта бошед. бо созии патент танҳо баъди тасдиқи пардохт дар система имконпазир мешавад. баъзан ҳолатҳое мешавад ки шумо сари вақт пул ҳама чиро пардохт кардагӣ ҳастен, лекин патенти шумо аннулировать мешавад. дар ин ҳолат шумо метавонед ки ба МВД Федератсияи Русия бо ана ҳамун чекҳое ки пардохт кардагиен биред муроҷиат кунед ва ин мушкилии шумо дар ин ҳолат бартараф карда мешавад. хоб, ин буд як информатсияи нав. мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем, бародарони азиз. ин видеоро ба дигарорам равон кунед, то ки аз ин хабари нав огоҳ бошанд. комментарияҳои шуморо мехонем камтар ва ба саволо ҷавоб мегардонем. бо диққат бошед. аҳлиддин нависонда: салому алайкум бародар, як савол доштам дар бораи андози замин. агар имконият дошта бошед ҷавоб гардонед. маравад саволтона бинависонед. хуршед нависонда: рафиқ Сорбон савол: кай одоби сухангӯиро бо забони тоҷикӣ ёд мегирӣ? гапҳои қишлоқигита рафта дар қишлоқ гӯед. гап сари ин меравад ки қишлоқ, шаҳр, мо аслан ҳама тоҷикзабонем, мо ҳама тоҷикем, новобаста аз ӯе ки дар деҳот зиндагӣ мекунем ё ки дар шаҳр зиндагӣ мекунем. ҳоло он ки мумкин ҳамун қадаре ки ман дар шаҳр зиндагӣ кардам, тара падарат зиндагӣ накарда. ба ҳамин хотир як камтарак гирди атрофи хита назар кард. баъд бинависон дар инҷо. эраҷ нависонда: акай Сорбон, худованд умрата дароз кунад. видварения ҳуй карда мешавад? пешакӣ раҳмат. не, видварения кушода карда намешавад. ҳамин запрет навест то вақте ки муҳлаташ ба охир нараса, ягон роҳи кушодан надорад. як нафари дигар нависонда: кам-кам хабарҳои хуш бирор, ай дили худат. бародари азиз, аку чизе ки информатсия ҳаст ва даставерни ҳаст, тасдиқ шудагиай, мо ҳамуро мегирем, тасвир карда пешкаши шумо мегардонем ва мефаҳмонем барои шумо. идибек ғаниев нависонда: салому алайкум ака, ман дар Россия ҳама документҳом 100% буд.
реестрда ғалтидам ай Россия биромадам. 3 моҳ бас гашта рафта метавонам. вақте ки дар реестр ғалтидагиен не аввал проблемаи реестра ҳал кардан дар кор. яъне шумо мегӯед ҳамаи ҳуҷҷатҳо 100% буд. дар ин ҳолат метавонед ки мақсад бирен як бор дар ҷои шиноснома ва раводид айсари нав тамоми линияҳотонро тафтиш кунед ки ба чӣ сабаб номи шумо дар реестр ғалтидагӣ. агар бо сабаби хатогӣ ва ошибка ғалтидагӣ бошад, дар ин ҳолат баровардан имконият ҳаст. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон, патента продлит карда мешавад? бале, продлени карда мешавад дар ҳолате ки агар шумо трудовой договор дошта бошед, бе гузаштани граница метавонед. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум ака, худованд дар паноҳаш нигаҳ дорад. худованди бузург ҳамавақт сарбаланд гардед, рӯзи кама набинед. ҳамин хел новусти гуфта истед. ман модари танҳо мебошам дар муҳоҷират, кати фарзанд зисту зиндагӣ мекунем. ҳар саҳар новусти шуморо мебинам. кани бо чӣ хел қонун баровардаам гуфта. даже син вас знает. сарбаланди хонаобод бошен. ташаккур барои суханҳои хубтон. ҳамин суханҳои хуб худованд шумодан тааллуқ бигардонад. чизе информатсияи нав шид, мо ҳатман видео мекунем насиб бошад. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон, дар бораи гости видео кунед. ҳамин муҳлаташ як моҳа шидай мегӯянд. рост боша ё ки не? насиб карда боша дар видеои оянда дар ин масъала видео мекунем ва мефаҳмонем. барои шуморо интизор бошед ва видеоҳои моро пайгирӣ бикунед. сарбаланди хонаобод бошед. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com